Они все прекрасно знают, что у нас отравление, что с месторождения. Просто если они признают, что это месторождение, они останутся без денег дополнительных в бюджет. аксари сокиноне ки дар наздики полоишгоҳҳои нафту гази қазоқистон зиндагӣ мекунанд чунин эҳсос ва фикр доранд. ин намунаи чанде аз дороиҳое аст ки бархе аз шаҳрвандони қазоқистон бо истифода аз робитаҳои худ ва тавассути саноати сердаромади нафт ба даст овардаанд. ин аз шахсе бо номи Тимур Қулибоев аст. вай миллиардер ва домоди Нурсултон Назарбоев, президенти пешини қазоқистон аст ки 30 сол сари қудрат буд. ӯро гоҳе шоҳзодаи нафт меноманд. Қулибоев бо истифода аз робитаҳои худ дар ҳукумат ва ҳамкорӣ бо ширкатҳои ҷаҳонӣ талош кард кишварро ба яке аз тавлидкунандагони бузурги нафту газ табдил диҳад. ва яке аз афроди сарватманди Осиёи марказӣ эълон шудааст. маҷаллаи Forbes дороиҳои ӯро 5 миллиард доллар ҳисоб кард. шахсоне мисли ӯ бо чӣ роҳе сарват ба даст овардаанд ва чаро ба мушкили касоне ки дар наздикии полоишгоҳҳои нафту газ зиндагӣ доранд касе таваҷҷӯҳ надорад? як таҳқиқоти муштараки Радиои Озодӣ бо консорсиуми байналмилалии рӯзноманигорони пажӯҳишгар ва 20 расона ҷузъиёти ин мавзӯъро ошкор кард. ин пажӯҳиш 2 сол давом карда бар пояи даҳҳо ҳазор санади махфӣ таҳия шудааст. дар он гап дар бораи тарҳи каспӣ ё лӯлаи муҳиме меравад ки аз Қазоқистон тариқи Русия ба Аврупо мегузарад. муҳаққиқон ба ин суол ҳам посух ҷустаанд ки қарордод барои истихроҷи конҳои нафти Қазоқистон чӣ гуна ба даст омадааст. дар ин таҳқиқ намояндаи ширкати Қулибоев Shillings Communication гуфтааст вай як соҳибкори мустақил ва сарватмандест ки манфиатҳои тиҷорӣ ва собиқаи санҷидашуда дорад. пас чаро шинохти афроде мисли Қулибоев ва огоҳ будан аз шеваи тақсими сарвати энержии Қазоқистон муҳим аст? зеро бояд рӯшан кард ки фоида аз нафти Қазоқистонро бештар кӣ мегирад? сокинон умед доштанд ки захираҳо аз истихроҷи нафт рӯзе Қазоқистонро ба як кишвари бой табдил медиҳад. сармоягузории хориҷӣ ва бахши нафт сабаб шуд ки маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар аз соли 1990 то 2000 якбора боло рафт. нафту газ ба моли асосии содиротии Қазоқистон табдил ёфт. ин ҳамон даврае буд ки сатҳи зиндагии мардум боло рафта ҷойҳои холии кор офарида шуданд. вале нобаробарӣ дар истифода ва тақсими сарвати Қазоқистон ҳамоно бузург аст. як санҷиши молиявӣ дар соли 2018 маълум кард ки нисфе аз дороиҳои кишварро ҳамагӣ 160 нафар дар ихтиёр доранд. дар пажӯҳиш гуфта мешавад ки дар маҳалли истихроҷи газ ширкатҳои ҷаҳонии нафт ва ҳукумат паёмадҳои бузурги экологиро баррасӣ мекарданд, аммо сокинон ва фаъолон онҳоро ба он айбдор мекунанд ки ба мушкили олудашавии ҳаво ва зарари он ба сиҳатии одамон чашм мепӯшанд. дар деҳаи Березовка ки дар наздикии конҳои нафту газ ҷойгир аст, сокинон аз фишорбаландӣ, дарди сар ва беҳушӣ азият мекашанд. гузоришҳо аз нахустин мавриди ба бемориҳои музмини номаълум гирифтор шудани сокинони он 10 соли пеш расонаӣ шуданд, аммо мақомот он замон ин хабарро рад кард. ҳукумат пойфишорӣ дорад ки коркарди нафту газ ба сиҳатии одамон зиёне надорад. сарони ширкатҳо ҳам аз ин мавқеъ ҷонибдорӣ мекунанд. вале ин танҳо сокинони Березовка нестанд ки пас аз соҳиб шудани Қазоқистон ба майдони нафту гази Қарачаганак ба мушкил гирифтор шудаанд. мардуме ки дар атрофи конҳои Қашаган ва Тенгизу дигар чоҳҳои бузурги нафти ин кишвар зиндагӣ мекунанд, аз ҳавои номусоиду олуда, обҳои равғанӣ ва расидани зарар ба киштзорҳояшон шикоят мекунанд. дар Березовка ҳоло зиндагӣ номумкин шудааст ва мардуми буймӣ онро тарк карда пас аз муборизаҳои тӯлонӣ бо ҳукумат ба ноҳияҳои нав кӯч мебанданд. вале ширкатҳои муштарак ҳамоно ба истихроҷу содироти газ идома медиҳанд. ин деҳа яке аз намунаҳои рӯшанест ки дар авҷи тиҷорати нафти Қазоқистон ба талафоти инсонӣ рӯбарӯ шудааст.